барои муайян намудани ҷойи сеюм дастаи деҳаи Пахтакор бо дастаи деҳаи Чорбоғ ворidi майдони рақобат шуданд. Дар оғози мусобиқот намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия баромад намуда, ҳадафи мусобиқаро пеш аз ҳама барои дарёфти чеҳраҳои нави футбол ва таъсиси дастаи якачини ноҳия маъни дод карданд. мусобиқа бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. дар оғози мусобиқа бозингарони ҳарду даста кӯшиш мекарданд то ба дарвозаи якдигар гол бизананд. дар қисмати якуми бозӣ ҳамлагари дастаи деҳаи Пахтакор Суҳроб Шарипов тавонист бо задани голи аввалин ҳисоби бозиро кушояд. ҳамин тариқ бозӣ хело пуршидату шавқовар сурат гирифт. дар рафти мусобиқа футболбози дигари ҳамин даста Муҳаммад Бобошоев голи дуввумро ба дарвозаи рақиб ворид сохт. пас аз задани голи дуввуми дастаи деҳаи Пахтакор сардори даста Камол Абдуллоев голи сеюмро вориди дарвозаи дастаи деҳаи Чорбоғ намуд. ҳамин тариқ бозингарони дастаи деҳаи Пахтакор бо ҳисоби 3-0 ғолиб омада ба даври финалӣ роҳхат пайдо намуданд. дар асоси нақшаи чорабинии мақомоти ҷои окани давлатии ноҳияи ВАХШ дар мувофиқа бо сиёсати кор бо ҷаҳон ва миллияти Хартум мусобиқаи варшӣ аз намуди футбол байни деҳаҳо ва маҳаллои аҳолинишини ҷамъиятҳои шараки деҳоти ноҳия баргузор гарда истодааст. дар ҷамъияти деҳоти бисолагии соли тобистон байни 28 даста озмоӣ намуда истоданд ки инак имрӯз дар даври финалии деҳаҳои Пахтакор ва деҳаи марказии ҷамъияти деҳоти бисолагии соли қарор дорем. ғолибони даста аз тарафи бахши кор бо ҷаҳон варзиши ноҳияи ВАХШ бо ифтихорнома ва медалҳо қадрдонӣ карда мешаванд. дар даври ниҳоии мусобиқот дастаи деҳаи Пахтакор бо дастаи марказии ҷамъияти деҳоти бисолагии истиқлолият бо ҳам рақобат намуданд. дар ин сабқат бозингарони ҳарду даста кӯшиш мекарданд то ба задани голҳои бештар ғолиби даври ниҳоии мусобиқа гарданд. дар дақиқаҳои аввали қисмати якуми бозӣ аз дастаи марказӣ Ёқуб Маҳмадалиев голи аввалинро ба дарвозаи дастаи деҳаи Пахтакор ворид намуда дастаи худро ба пеш баровард. пас аз гузашти чанде аз дақиқаҳои қисмати аввали бозӣ ҳамлагари дастаи марказӣ Раҳмон Камолов тавонист голи дуввумро ба дастааш таъмин намояд. дар қисмати дуюми бозӣ футболбозони дастаи деҳаи Пахтакор рафти бозиро вайрон карданд ва довари марказӣ туби ҷаримавӣ таъин намуд. туби ҷаримавиро Давлатхоҷа Ғафурзода бо задани гол анҷом дод. ҳамин тариқ дар даври ниҳоӣ футболбозони дастаи марказӣ бозингарони дастаи деҳаи Пахтакорро бо ҳисоби 3-0 шикаст дода сазовори ҷойи аввал гаштанд. дар охир ғолибон аз тарафи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия бо медалу ифтихорнома ва ҷоми таъсисдодаи тадорукот қадрдонӣ карда шуданд. Искандар Давлатов, Намозали Эргашев, Ноҳияи ВАХШ, Ахбор.